Тӯйи бародарам хеле хуб гузашт. Вақте бародарам бо ҳамроҳи келинамон ба хона меомаданд, ашк аз чашмонам ҷорӣ мешуд. Зеро 3 сол пеш тӯям ба ёдам расид. Барои расм гирифтан ба саҳна баромадем. Дар асл нигоҳи янгаам бар ман он қадар писанд наомад, зеро як зани хеле бад менамуд. Тӯй ба анҷом расид, бо садои ёрёр ба хона даровардем. Хуллас, ҳама урфу одатҳо адо шуд. Ман ҳамон рӯз тасмим гирифтам, то ки дар хонаи падару модарам бимонам. Ҳавлиямон калон аст, хонаҳои бисьёр. Акнун хотирҷамъ ҳастем, зеро ки дар хона келиндор шудем. Ҳангоми субҳ барвақт хеста бинам, ки духтарам дар барам нест. Шояд дар ҳавлӣ ҳаст гуфта, ба берун баромадам. Хешу таборону ҳамсоягон дар берун бо келини нав омада рақсу бозӣ доштанд, аммо ман дар ҷустуҷӯи духтарам ҳастам. Дар ҳеҷ куҷо набуд. Ба назди модарам рафтам, гуфтам: «Модарҷон, Камоларо надидед?» Модарам гуфт: «Не, духтарам, ҳоло аз хонаат набаромадааст. Ман субҳ барвақт аз хоб бедор шуда дар ҳамин ҳавлӣ ҳастам. Ҳеҷ кас набаромадааст ва ҳеҷ касро надидам. Саросимавор ҳама хонаҳоро кофтам, аммо наёфтам. Ба кӯча баромада, ҳеҷ касе намонд, ки напурсида бошам. Ҳеҷ кас намегуфт, ки ман дидаам. Ҳама як гапро мегуфтанд: ягон кӯдакеро надидаем. Ба шавҳарам занг зада, гум шудани духтарамро гуфтам. Шавҳарам бо як гурӯҳ милитсия омаданд. Инак аз байн 15 рӯз мешавад, ки духтарам нест. Охир духтари дусолаамро сахт ёд карда будам. Ҳамин тавр рӯзе хонаи модарам омадам. Дидам, ки келинамон бо зани ҳамсоя суҳбат дошт ва зани ҳамсоя низ аз набудани писараш ба тарс афтода, нигарон буд. Ба наздашон омада гуфтам: «Зиқ нашавед, ягон ҷо барои бозӣ кардан рафтагист». Ва ба келинам: «Хуб ҳастед, модарам дар куҷост?» гуфта пурсидам. Келинамон дар тааҷҷуб афтода гуфт: «Апаҷон, шумо шӯхӣ доред бо ман? Охир модарам ба хонаи шумо рафта буд», гуфту боз корашро идома дод, гӯё ки чизеро намедонад. Ҳатто як бор напурсид, ки духтарчаатонро ёфтед ё не. Аз модарам ку ҳеҷ намепурсид. Дар дилам шубҳаҳо пайдо шуд: наход дар сари ин корҳо келинамон истода бошад. Дар мобайни 4 ҳафта духтарам, писари ҳамсоя ва модарам бедарак шуданд. Келинамон бошад, бепарво буд. Ман ӯро назорат кардам ва тасмим гирифтам, ки ҳамон рӯз дар ҳамон хона бимонам. Келинамон ба наздам омад ва гуфт: «Апаҷон, меравед?» гуфта пурсид. Ман дар ҳаяҷон афтодам ва гуфтам: «Ман имрӯз дар ҳамин ҷо мемонам». Ва ҳамин тавр дохили хона шудаму аз паси пардаи тиреза назорат кардам. Ӯ ба хонае, ки ман дохил шудам, ғазабона нигоҳ мекард, гӯё ки розӣ набуд. Ба таҳхона, яъне ба подвали хона, зуд зуд даромада меистод. Вақте ба хонааш дохил шуда рафт, ман бошам зуд дохили ҳамин подвал шудам. Ҳама ҷо торик аст. Хостам светро гирён кунам. Ҳамин вақт келинамон дар дасташ корд, яъне корча дошту ба сӯи таҳхона, подвал меомад. Ман аз тарс зуд худро пинҳон кардам. Келинамон дохили таҳхона шуд ва светро гирён кард. Дар ин ҷо бо монанди як тоқчае аз оҳан, мисли обгирак меистод. Даҳони обгиракро боз кард ва аз дохил як дастро гирифт. Дар ӯ даст чалае, ки падарам ба модарам тӯҳфа карда буд, дар ёдам буд, дидам. Дӯстони азиз, агар хоҳед, ки давоми қиссаро бар шумо нақл кунем, пас интизор бошед. Дар навори навбатӣ давоми қисса албатта бар шумо расонида мешавад.